Ассалому алайкум, мухлисони канали Маъмур Азия. Имрӯз якшанбе, 4 июл қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликул. Дар ин видео съёмка кардем молҳои майда, бисёртар баррачо, барои калон калон, барои қурбонӣ тайёр шудагиш, қушқорҳои калон, буз, бузғола, така, ҳамаи намуди моли майда ҳаст. Марҳамат, видеоро то охирша тамошо кунед. Маъқул боша лайк, якта якта лайк бимонед, лайк бепулайку. Баъд дуюм канали марам дастгирӣ кунед. Номи дуюм канали ма Маъмур Азия Лайф. Ссылкаш дар описание мешава. Худро дастгирӣ кунед. Раҳмат барои дастгиритон. Мана бузғоларо бинам, не дуташ така, мана иш мода 320 сомонӣ гуфтеста, муомила дора. Бозор 200 сомӣ пурсида, 200 сомӣ хеле арзона. 200 сомишон кадай надодааст. Чанд моҳан ино? Скажи була. 3 моҳ, 4 моҳ. Мана бузғоло аралаш такаву мода 350 сомӣ бо муомила дора. Бозор чандишон кард? 330 рафтеста, я? 330 сомонӣ рафтеста мана. Мана такачо. Чанд моҳан ино? 6 буда. Примерно 6 моҳ такачо. 600 сомӣ, а? 600 сомӣ бо муомила дора. 530, 550 рафтеста. Рафтагиш. Ишам ҳамун нарха? Ино камтар майдатар буда. Чанди ино? 600 сомӣ ҳамроҳ. Иношам ҳамун нарх. 600 сомӣ гуфтеста, 500, 520, 530 рафтеста. Мана қушқорчаҳои ёш. 5 моҳ, 6 моҳ аст? 6 моҳ гузаштагӣ будааст. Иша 1100 када? Иша 1000 сом. Иша 1000 сом. Мана баррачо. Qo'chqormi, irg'ochi? Harsisham qushqor. 1200 сомӣ. Mingdan qilyaptimi? Калонош, калоноша сари 1100, o'zi 1000 сомӣ када истад. 6 oylikdan o'tganmi? 6 moh guzashtagi будааст. Мана qushqorchai як сола барои соли гузашта 16 гуфтеста, 1600 муомила дора. Бозор 14 кадагай, 14.5 кадагай надодааст. Булары қанчадан? Ишам бо o'tib ketadi. Булары қанчадан? 5 15 муомила дора. Bu qancha savdo bo'pti? 11 deyapti, olmadim. Qushqorchay diga isha 1100 сом гуфтеста. 1100 сомда надода. Мана қушқорҳои фасон фасон. Яке аз калонтарин қушқорҳои бозор. 4000 гуфтеста, муомила дора. Бозор 31, 32 нарх кадаста. Мана иш яктаи дига будааст. Qanchalar go'shti bor примерно? Go'sht qanchalar qila? 45. 45 kilo go'sht примерно. Qancha bu? 5,5. 5,5. Necha yashar bu? 3 yashar. Qushqori 3 sola. 5,5 bu savdo mешава. Mana. Вообще devona будааст. Bozor qancha qildi? 4 4000 bozor narx qilasiz. 4000 da надода ира. Qancha go'sht qiladi? Namida. Bular qanchadan? Mana. Qushqori kaloni digari 4000 muomila dora. Bozor qancha qildi dedingiz? 4 300, 3300 bozor narx qilasiz. Qancha go'shti bor? 50 kilo bor deyapti. 50 kilo. 50 kilo go'shtda расчет гирифтеста будан. Necha yashar bu? 2 yashar. 2 yashar, 2 sola, shishak. Shishak bo'ladimi? Mana qushqorchoy optim. Necha oylik bular? 7 moh, 8 moh barracho. 1150 сӯмӣ гуфтеста, муомила дора 1050 1100 сӯмӣ рафтеста. Qayerda mol aka? Kanas. Qayer? Kanas, Kanas, Romit. Kanas, Romit. Mana molҳои Kanas, Romit. Mana. Ин хушқорам ай ғарм омадага, ай Romit. 1500 гуфтеста, муомила дора. Майдоша 1300 кадеста, рафтагиш 1350 1400 рафтеста ҳами хушқоро. 7 oylik, 8 oylik bor a? Барои декабрский будааст. Qaysi oyda qo'zilari bu? Декабрский. Mana барои декабрский. Иноша конкретно ҳами савдо шудагиша меге 1350 сӯмӣ рафтеста. Ҳамаш хушқорои декабрскиян қурбонида мешавад. 1350 фурӯхтеста. Марҳамат мана. Дигаруш мода. Мана бузу серка. Короче, 1000 сӯмӣ ҳамаш. 1000 сӯмӣ бо савдо мешавад. Чанд дикат бозор? Ҳар хел гуфтесан 850 гуфтан 800. Чанд? Баланди баландиш. Баланд бала 850. 850, 850, 700 сӯм, 800 сӯм кадаган бозор. Necha oylik bular? Dekabrskimi? Fevral. Mana барои феврал 1500 сӯмӣ гуфтеста, муомила дора бозор. Бозор кадагиша намедонем, рафтагиша мегем. 1350 сӯмӣ рафтеста ами баро. 1350. Mana барои оптом. Ай 1100 сум сар мешавад то 1500 сум. Маъмур Азия. Маъмур Азия. На, калонишон ай 7 моҳ, 8 моҳ шидага, майдош 5 моҳ, 6 моҳ. Марҳамат. Qayerda qo'ylari bular? Qabadiyon. Molои Qabadiyon будааст. Телефон номерам qo'yasizmi? Телефон номер. Mola? Mana marhamat. Молҳои гаравти дуюм канал пеши пешиш 2400. Нархи савдо шудагишон 21 22 калонош рафтеста, майдоша намедонам. Qo'zilar qanchadan? 14 барра 1400. Mana калонош. Bular nechtadan tug'an? Yo'q, nechtadan qo'zilagan deyman. Qo'zilagani 2 ta, 3 ta. Bittayi, setayi to 4 tara barakadaga, uni sovliqo. Telefon nomerim qo'yasizmi? Xaridorlarga. Ayting. 918 45 16 46. Mana xaridori boshqa marhamat. Molxoyi garavti. Ocha bacha? Ocha bacha. Чанд кат бозор? 1800. 1800. Шаби, бача шаби. Бача шаби 1800. Моли куҷо акай Нодир? Моли сеюм канал. Сеюм канал. Мана бараш. Сеюм канал ай. Мана инош 2000 гуфтеста, 1600 кадана? 1600 ҳам хел кад. 1600. Барои молкини созам. Харидорш нест. Харидор суста ёхи. Mana барои оптом. Necha oylik bular? Necha oylik? Bular dekabr. Dekabrskiy, mana барои декабрский нар мода аралаш 1500 гуфтеста муомила дора. Рафтагиш 1400 1350 то 1450 рафтеста ҳами баро. Mana серка. Qancha bo'lyapti bu? 50 so'mingiz bormi? Narxi? Narxi 2. 2 mana serka 2000. Bozor qancha qildi? 1.7 qilyapti. 1.7? 1700, 1800 degan. Bu qo'chqorchi? Qo'chqor aka? Narxi? Qo'chqor 3 deyapman, 2.7. Mana qo'chqora binin 3000 kutasida, bozor 2700 narxida, nadadasi 2700 dan. Necha yashar bu? 4 chiqdi. 4 sola, chori. Qo'chqori chori.